Ака, номатон чи? Якҷо шумо? Салому алейкум, номи ман Ёдгор, Душанбе, ясаду. Чанд сол Америка ба шумо? Иншаалло, 2 сол мешавад, ака. 2 сол буза? Қариб. Шумо чӣ хел омадед инҷа? Ҳамин ранги ҳама, ака. Лекин оилавими шумо? Не, ман иҷа, к сожалению, один. Без семья чӣ то худаш яша кардан инҷа? Беспощадно қиин. Серьёзно? О, барои ки не то что эконом меша, мисол, сумтон вайтону, но ганда скучать мекунен и уже тез мегӯен равум. А, да? О, уже наметонида, ака. Одамое ҳаст, мега ки меистем, но всё равно одамое ки семья это превыше всего. Чӣ кор мекунед худатон? Устоги, ака. Мо ҳами квартира ремонт, друн внутренний работа. Ягонта компания ба кор мекунед? Не, лично худ мо компания ҳаст, номи компания, ҳама чи мо ҳаст, ака. Номи худатон ба ҳама чиз, компания ки шудаги, строительная? Бале. Молодец. Дани 2 сол ба строительный компания ки шудед, кор карда гаштед, таги дастома чандта одам кор мекунад? Ҳозиражда ду кас, ака, кас. Барои коли компания мо хе калони бад нест, зависимости ай кор. Мисол, кор мо бисёр шава, мо бо дополнительный бачаҳо ҳаст, мегирем. А так официально, ну, гӯем, як кас, ду кас уже кор мекунем, айби ғарзи худум. Инҷа 4-5 сол биза одамо кор кайсен, ё таксистиги, ё ки доставка еды кайсен. Аз бори ма ин компания ки шудан, успеха достигнуть кардан, чӣ кор кардан дар кор? Саморазвитие, ака. Как? Только вперед. Агар ки нигоҳ кунед, ҳар рӯз ман ҳамин рулда бишинам, только доставка, доставка, 5 солам гузарад, ҳамун доставка мешавад всё равно. То есть не надо мысль, иҷа бисёри одаморо аҳамият додум, только мысль трак.